ба шабакаи қадамшои Исоев обуна шавед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои Исоев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. дӯстони азиз, барои шумо номре ки дар болои экран мегузорам, тавсия метам ки барои худ билети арзон дастрас намоед. ногуфта намонад паспортам проверка мекунем, вез запрет депортатсия, метавонем ки дар ин номро занг занед, мо барои шумо кӯмак мекунем. як қиссара мехом пешкаши шумо гардонам. раҳмат барои дастгирӣ. инак шурӯъ мекунам ба хондани қисса. пул маро шармандаю беобрӯ кард. салом шунавандагони азиз, нафароне ки шабакаи қадамшои Исоевро пайгирӣ мекунед. шояд пас аз шунидани номаам ба сарам санги маломат зада маро инсони пасту разил хонед. ман аз ин ягон зарра хафа намешавам, пинҳон намекунам. дар ҳақиқат ман як зани роҳгумзада ҳастам ва дар тӯли ҳаётам ба бисёр корҳои паст даст зада будам, вале имрӯз аз корҳои кардаам пушаймон шуда қарор додам ки саргузашти талхамро ба шумо қисса намоям, то ба дигарон дарси ибрат гардад ва хатоҳои содирнамудаи манро дар зиндагӣ такрор накунанд. дар оилаи бофарҳанг ба дунё омада будам, вале на ҳамеша аз зар мерӯидааст. волидонам тамоми шароитҳоро бароям муҳайё карда бошад ҳам, мани беақл на шавқи хондан доштаму ва на майли касбу ҳунаре омӯхтан. корам танҳо хӯрдану сайру гашт кардан буд. падару модарам зиёд дӯстам медоштанд. аз меҳрубониҳои волидоинам истифода бурда чӣ номаъқулие ки хоҳам мекардам. духтарҳои тоҷикро назарам намегирифт. танҳо ба духтарони рус дӯстию дугонагӣ мекардам. духтари тоҷик мусалмон буданамро фаромӯш кардам. ҳамроҳи онҳо сигор мекашидам, шароб менӯшидам. падару модарам аз паси кору бори худашон овора буданд ва парвое надоштанд ки мани 14сола рӯзи дар роз дар куҷою бо киҳо чӣ коро карда мегардам. онҳо вазифаашонро танҳо дар таъмини ман медонистанд ва ҳар гоҳе ки пул мепурсидам не нагуфта медоданд. ҳамин тавр ман пулбоз ва пулмаст шуда тамоман аз кӯчаи одамгарӣ баромадам. ҷавонҳои зеборо тариқи интернет ёфта ҳамроҳашон ишқбозӣ карда мегаштам. ба гӯши хаёлам ҳам намеомад ки дар ин дунё нангу номус ва обрӯ бар ин чизҳое ҳастанд ки бо пул харида намешавад. хулосаи калон, оқибати корам ҳамин шуд ки бо маводи мухаддир сару кор мекардагӣ шудам. бори каҷ ба манзил намерасад. гуфтагӣ бар ин як рӯзи шум ба дасти полис афтодаму ҷоям пушти панҷара шуд. ҳоло мани шармандаю рӯҳсиё ин номаро ба шумо аз маҳбас навишта ирсол намудам. аз корҳои кардаам сахт пушаймонам, вале обрӯи рехтаро дигар баргардонда намешавад. занҳои азиз, аз сарнавишти талхи ман ибрат гирифта хатоиҳои маро дар зиндагӣ такрор накунед. вагарна ба марги худ розӣ мешавед, аммо марг низ аз шумо рӯй мегардонад, ба суроғатон намеояд. махфӣ аз шаҳри душанбе. дӯстони азиз, қиссаи имрӯзаи мо ба поён расид. барои пешрафти шабака ҳатман лайк монед ва дастгирӣ кунед шабакаро. видеои беҳтарин иншоаллоҳ ки дар пеш аст. ногуфта намонад, агар шумо ба тоҷикистон рафтанӣ бошед, ҳатман ай номрои мо истифода карда занг занед, барои худтон билети арзон дастрас намоед. ва паспорт агар хоҳем проверка кардан, паспортҳоро ҳам проверка мекунем. вез, запрет, депортатсия проверка мекунем. боқӣ паноҳи худо, худованд ҳаматона нигаҳбон бошад.